Салом алейкум бинандагони азиз, тамошобини Тарона ТВ. Ман Набиҷон бо шумо мебошам. мавзӯи ман дар бораи имрӯз сохтмон мебошад. Мехостам як хабари хушро бирасонам ба шумо. то соли 2025 марҳалаи табдиқи аввали нақшаи генералии шаҳри Душанбе ба охир мерасад. баъди он марҳалаи ду аз ҷумла сохтмони яке аз саҳнати метрои сабукравии рӯи замин оғоз мегардад. бунёди пойтахт аз як қишлоқи пурчангу хок сар шуда буд. мана шукри Аллоҳ ба ин рӯзи шукуфон расонид. вале мо таърихи Душанберо ба навори оянда мемонем. имрӯз дар бораи нақшаи генералӣ ки ояндаи шаҳри пойтахти мо мебошад, рӯзҳои наздик маълум менамояд. суҳбат кунем дар ин ҷо ҳозир мо суҳбат мекунем дар бораи рушду намои пойтахтамон. ягон давр на танҳо сокинони пойтахт, балки тамоми аҳолии Тоҷикистонро бетараф нагузошта буд ва намегузорад ҳам. ва аз ин ду як мактаби донишҷӯи университети умумихалқӣ Юсупов Набиҷон мебошад, ки ба радио Озодӣ фиристонида буд. баёнгарии ин дӯстдоштани пойтахт будааст. ӯ дар мактуби худ оиди нияти сохтмони метрои зеризаминӣ дар шаҳри Душанбе буда ҳамин фикр кардааст, ки фикри ӯро дигарон низ дастгирӣ кунанд. ӯ менависад, ки ман фикр мекунам, ки вақти он расидааст, ки дар Душанбе фикри сохтмони метро бояд таваҷҷӯҳ кунам. ҳамарӯза дар пойтахт садҳо автобусҳо, троллейбусҳо ва таксӣ ва дигар намуди нақлиёт ҳазорҳо мусофирҳоро ба манзилҳо мерасонанд. вале ба ҳамаи ҳамин нигоҳ накарда, таъмини нақлиёт мусофирбар мушкилоти рақами як мебошад барои пойтахт ва барои шаҳр боқӣ мемонад. танбашавӣ, ифлос шудани экология, шаҳр саргардонии мардум ва дигар. агар дар Душанбе метро сохта шавад, ки метавонад мардумро ба ҷои лозима бемушкилиёт ва ба вақташ бирасонад. кадом мушкилиётҳо дар сохтмони метро вуҷуд дорад ва аз куҷо сар карда мумкин аст? ва ӯ менависад, Набиҷон Юсупов менависад, ки ман фикри худро дар фейсбук баён кардам. даҳҳо садҳо лайкҳо гирифтам. лекин фикри одамон оиди ин мавзӯъ ҳархела буд. як қисми одамҳо мегуфтанд, ки фикри хуб аст. як қисми дигаре мегуфтанд, ки мо ба ин эҳтиёҷ надорем. қисми сеюм бошад, мегуфтанд бовар надорем, ки ҳукумат ин миқдорро дастгирӣ мекунад. хуллас фикрҳо ҳам ҳархела буданд. ва якумин метро дар рӯи ҷаҳон дар Лондон соли 1863 сохта шуд ва ҳоло бошад дар 208 мамлакати дунё метро сохта шудааст. дар мамлакатҳои шӯравӣ бошад соли 1935 дар шаҳри Москав сохта шудааст ва ҳоло 8 дар 8 шаҳри Русия соҳиби метро гаштааст. дар Украина бошад дар 4 шаҳраш метро сохта шудааст ва дар пойтахтҳои Озарбойҷон, Армения, Грузия
Белорусия, Туркмения, Қазоқистон ва Узбекистон ҳатто метро сохта шудааст. аз он истифода бурда мешавад ва дар Осиёи Миёна ду метро сохта шудааст. яке дар шаҳри Тошкент ва яке дар шаҳри Алматав, ки соли 2011 ба истифода дода шудааст. аз ин ҷо савол шудааст, чаро Алматов метро доштааст мо не. агар Алматоро ба Душанбе қиёс кунем, аҳолии Алмато зиёда аз 1.5 миллион одам мебошад. масоҳаташ 451 километри квадратӣ. Душанбе бошад аҳолии 900 000, масоҳаташ камтар аз масоҳати Алмато, вале зичи ин аҳолӣ 3 баробар зиёд мебошад. дӯстони азиз, ва ман боварии комил дорам, ки албатта ин метро сохта мешавад то 2025 сол. ва мо агар аз як гиребон сар барорем, ин кор мешавад ва мо бояд якдигарро дастгирӣ кунем. чӣ хеле ки мебинед дар дигар давлатҳо ҳама якдигарошонро дастгирӣ мекунанд, вале ки ҳамаи курпачаи худро ба тарафи худаш кашад, ин хел намешавад. Тоҷикистон дар ҳаёташ 2050 2100 солам шавад, ҳеҷ чиз намешавад. барои ҳамун дастгирӣ кунед якдигарро, дар куҷое ки набошад, дар кадом шаҳре ки набошед, якдигарро дастгирӣ кунем. аз як гиребон сар барорем, иншоалло мешавад. ва мо бояд кӯмак кунем, ки ҳукумати мо дар шаҳри на танҳо Душанбе ва дар дигар шаҳрҳо ҳам метро сохта шавад ва домҳои баландтарин сохта шавад, ки ранги Дубай шавад, ки мо фахр кунем. раҳмат дӯстони азиз, дар комментария нависед, лайк монед, подписатся кунед ҳатман.